нимаи дуюми рӯзи гузашта вохӯрии раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Вализода Абдуқодир Исуф бо сокинони ҷамоати деҳоти Қаратоқ баргузор шуд, ки дар кори он раисони маҳаллаҳо, имомхатибон, вакилон ва пирони рӯзгордидаи ҷамоати деҳоти Қаратоқ иштирок карданд. дар оғоз раиси шаҳри Турсунзода дар бораи фаъолияти корияш дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар маълумот дод. ном бурда гуфт, ки бояд ҳар яки мо шумо вазифаҳои дар назамон гузоштаро сарбаландона иҷро намоем ва камбудиҳоро дар маҳаллаву муассисаҳои таълимӣ сари вақт бартараф намоем. ҳамчунин раисони маҳаллаҳо ва вакилонро вазифадор намуд, то ки баҳри корҳои ободонӣ бо мардум якҷоя кору ҷонок намоянд ва фарзандони хишро дар рӯҳияи ватандӯстиву меҳанпарастӣ тарбият намоянд. дастгирӣ кунем, дар ҳақиқат ҳамашон бояд бошад якҷоя аз маҳал мосаркардагӣ, аз деҳаи хурдтарин мосаркардагӣ бояд ки ободӣ, гузоркунӣ, шиёру навиштаҷотҳо бояд бошад. раисои муҳтарам, шуморо ягон кас таъин намекунад. шуморо мардум ба обу рӯтон, ташкилотчигитон дида шуморо интихоб мекунад, ки фалон раиси маҳалла, фалон одам имконияте дорад, ки маҳаллаи моро роҳбарӣ кунад, муовинои ӯро дорад. муассисаҳои таълимида занҳо роҳбарӣ мекунад, бисёр хусандиовар аст, бисёр нарз ки камбудиҳо дар баробари ниҳоят зиёд. қонун дар бораи маориф, қонун дар бораи масъулияти падару модар. бовар мекунед ҳозирини гиромӣ, вакилои муҳтарам, кормандони аппарати дастгоҳи ҷамоат, падару модаре ҳаст, ки ҳафтаҳош майли моҳҳош рӯзномаи разаншон надидаи. ҳамчунин роҳбарияти шаҳр изҳор дошт, ки ҳамкории падару модарон бо муассисаҳои таълимӣ дар сатҳи зарурӣ бароҳ монда шавад. дар ин раванд сатҳи дониши хонандагон то андозае боло меравад. инчунин роҳбарияти шаҳр доираи фаъолияти масҷидҳои ғайрирасмӣ ва ҷойҳои ҷамъиятӣ изҳори нигаронӣ кард ва оиди бартараф намудани камбудиҳои ҷой дошта масъулинро вазифадор намуд. дар рафтин ҳамоиш масъалаҳои муҳими деҳаҳо дар самти корҳои ободонӣ, тандурустӣ, мактаб, истифодаи оқилонаи замин, пардохти андоз баррасӣ карда шуданд. раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Абдуқодир Исуф дар фароварди маҷлис бори дигар тамоми фаъолон, вакилон ва раисони маҳаллаҳоро ба корҳои ободонии созандагӣ даъват намуд ва ном бурда қайд кард, ки бояд ҳар яки мо шумо бо шукргузории сулҳу ваҳдат, тинҷиву оромии кишвар ва ҷонибдории сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар пайваста баҳри ободии ватани маҳбуби хиш саҳми арзанда гузорем. бо ҳамин вохӯрии навбатии раиси шаҳри Турсунзода дар ҷамоати деҳоти Қаратоқ ба кори худ ҳусни анҷом бахшид. собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.